салом, як хабар. Дар Тоҷикистон барои муайян кардани беҳтарин ҳамсар ва фарзанд озмун баргузор мегардад. Озмуни беҳтарин ҳамсар ва фарзанд боғи падару модар дар сартосари мамлакат баргузор карда мешавад. дар он ҳамсарони беҳтарин ва фарзандони асил аз оилаҳои намунавӣ иштирок карда метавонанд. ҳангоми интихоб намудани ҳамсари беҳтарин ба мардҳо афзалият дода мешавад. инчунин муносибати хуби оиладорӣ, маърифатнокӣ аҳли оила ба илмомӯзӣ ва касбомӯзӣ машғул шудани онҳо, меҳнатпарастию меҳнатдӯстии фарзандон, таъмини шароити мусоид барои кору таҳсил ва ҷалби фарзандон ба варзиш ва корҳои ҷамъиятӣ ба назар гирифта мешавад. аз довталабони озмуни фарзанд боғи падару модар доштани маълумоти миёнаи умумӣ, касбӣ ва олӣ, ҳунар, иштирок дар озмуну олимпиадаҳо, чорабиниҳои варзишӣ, маҳорати суханварӣ, инчунин китобхонӣ талаб карда мешавад. ин ду озмун дар моҳи сентябр ҷамъбаст гардида ғолибон бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда мешаванд. тарофаи супер ултра азед мобайл 60 гигабайт интернет, 600 дақиқа дар дохили шабака, 300 гигабайт интернети шабона ва имкони интихоби якбора 3 суперқувва. пайваст шав аз алоқаи баландсифат баҳра бар. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.